ассалому алайкум бародарон, хоҳарон, апуҳо, ҳамватанони азиз, ҳамаи онҳое ки хайр мекунанд, худо хайршонро ба даргоҳаш қабул бигардонад. ман модари Билолҷон мехоҳам, ки дар ҳаққи фарзанди ман дуогӯ бошед. Билолҷони ман бемор аст. 8 сол мешавад, ки аз бемории танқисӣ мекашад. нафаскашиаш беҳад қин шудааст. вақтҳои охир мо ба аппарати нафаскашӣ, ба дастгоҳи нафаскашӣ бениҳоят ниёз дорем. дӯстони азиз, Билолҷони ман дар вақти хӯрдан, хоб рафтан, хистан, шаб рӯз ҳама вақт ба ин аппарат ниёз дорад. бародарон, хоҳарон, илтимос бетараф набошед. вақте ки ин аппарат набошад, Билолҷони ман зинда монда наметавонад. илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, ки ҳамчун модар ба доди ман бирасед. ман шароити ин аппаратро харида надорам. барои ҳамон ба шумо муроҷиат мекунам. бародарон, хоҳарон, илтимос бетараф набошед. бародарон, ана ин хел аппарати мо вайрон шудаде. коза наметавонад, заряд намегирад. барои ҳамон ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки барои мо дасти ёриро дароз кунед. дида ҳисобед, ки аппарат намеқапад. мо ҳамин хел шабои дароз дар вақти бесветӣ, мисол Билолҷонам гурӯҳ шаҳуӣ мекунем, ки нафас кашида бутонам. илтимос бародарҳо, хоҳарҳо, апаҳо, акаҳо, модарон, падарон, илтимос бетараф набошед. Билолҷони ман ба ин дастгоҳ ҳеҷ кор карда наметавонад. илтимос, ҷони ин кӯдак дар дасти Аллоҳ ва дар дасти шумо ҳаст. бародарони аҳли ислом.